ассалому алайкум бародарое ки мода боварӣ дорем бо мо ҳамкорӣ кардесте боротона мода месупоре. имрӯз алҳамдулиллоҳ ина борои данғарара овардем. худо хоста боша борои данғарара месупорем, тарафи восеи кулоб ҳаракат мекунем. ба бародарои муъминобод бисёр мепурсиде ки ҳастай камал мақсад мебаре намебаре тарафи муъминобод. алҳамдулиллоҳ канал кушода шуд, метавонем муроҷиат кунем, номероро мемонем, занг бизанем. алҳамдулиллоҳ ки дар хизматем, чанд хеле даст мумне биё хизматона мекунем, худо хоста боша. ва бародарое ки ай тоҷикистон мехоҳам тарафи Россия бор роӣ кунам, шумо ҳам метавонед ки муроҷиат кунед, иншааллоҳ дар хизматем. номероро мемонем, занг занем. боқӣ ҳар ки ҷое бошед, худованд нигаҳбонтон бошад. дар ҳаққи мо дуо кардана фаромӯш накунед. иншоаллоҳ ки ҳама вақт дар алоқа ҳастем, хизмат мекунем. худо нигаҳбони ҳама мо.